тамошобинони азиз, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. Умедвор ҳастам, ки ҳамаи шумо хуб ҳастен, саломатен. Хушомаден ба канали мо. Дар чанд рӯза подписчикои нав бисёр омадан, меҳмонои нав. Ҳамаатонро хушомадед мегӯм. ҳатман ки дастгириро фаромӯш накунед. Ва видеои имрӯзаи мо як видеои савол-ҷавоб мешавад. Яъне мо як гурӯҳ блогер-занҳои тоҷик байни худ маслиҳат кардем, ки савол-ҷавоб мекунем. Аз канали Тахминати Ҷей, ки каналшон Пухтупаз влогҳо аст, ба ман 10 савол тақдим кардаанд ва ҳозир бошам ман ба ҳамо 10 савол ҷавоб мекунам. Боз дар охири видео ба як канали дигар, ки Биби Оиша ном дорад, ба вай канал боз ман 10 саволи дигар пешниҳод мекунам. Ҳатман ки ман силкаи каналошона дар комментария закрепид мекунам. Даромада тамошо кунед ва обуна шуданро фаромӯш накунед. Сар мекунем дӯстони азиз аз якум савол. Аввалин саволе, ки аз канали Тахминати Ҷей ба ман омадааст, чунин аст: шумо хушбахтиро дар чӣ мебинед ва худро хушбахт меҳисобед? Шахсан ман хушбахтиро дар бисёр чиз мебинам. Бисёр чиз аст, ки ба ман ҳисси хушбахт буданро медиҳад. Ҳамин ки субҳ аз хоб хестему нафас кашидем, ба фикри ман ин як хушбахтист. Ман хушбахт ҳастам, ки ман оилаи солим дорам, тани сиҳат ва хотири ҷамъ. Модару падарам ва касоне, ки дӯсташон медорам, наздиконам дар канори ман саҳату саломат ҳастанд. Ва боз ман худро хушбахт меҳисобам, ки ман мусулмон ба дунё омадам ва падару модарам маро дар роҳи мусулмонӣ тарбия кардаанд. Ба фикри ман дӯстони азиз, хушбахтӣ ҳамин аст. Мегузарем боз ба дигар савол. ба фикри шумо дар ҳаёт пул муҳимтар аст ё ки саломатӣ? Бисёр саволи нағз. ба фикри ман албатта ки дар ҳаёт ин саломатӣ муҳимтар аст, зеро ки ту вақти саломатӣ дошта бошӣ, ту метавонӣ ки ҳамо пули хостагита ба даст биёрӣ. Вақте ки саломатӣ надошта бошӣ, ту ҳеҷ вақт мисол на пул мефуратаву на ягон чи дигар. Дар дунё бисёр одамое ҳастанд, бисёр одамои сарватманд, бой, бадавлат, вале саломатӣ надоранд. Онҳо ҳозир ҳастанд, ки тамоми дороию сарваташонро диҳанду танҳо як саломатиро ба даст оранд. Барои ҳамин дӯстони азиз, саломатӣ дар зиндагӣ ба фикри ман дар ҷои аввал меистад ва ҷои саломатиро ягон чиз иваз карда наметавонад. Мегзарем ба саволи сеюм. Саволи сеюм чунин аст: давраи беҳтарини ҳаёт ба фикри шумо ин кадом давра аст? Иҷо апамон давраҳои ҳаёт гуфта, ба фикрам давраҳои ҳамо кӯдакиву студентиву мактабиву ҳамин давраҳоро дар назар доранд. Ба фикри шахсии ман ҳама давраҳои ҳаёт як кайфияти худро дорад. Онҳоро аз якдигар фарқ кардану вай кардан душвор аст. Аммо дар назари ман аз ҳама давраи беҳтарини ҳаёт, давраи тиллоӣ низ гӯем хато намекунем, ин давраи кӯдакӣ аст, ки такрорнашаванда аст. Даврае ки ту дар қаноти падару модар аз ягон мушкилоти зиндагӣ хабардор нестӣ. Ва ба фикри ман боз бисёр мардум мехоҳанд, ки ба ин давраи тиллоӣ баргарданд, аммо ин номумкин аст. Одам ки ҳар чӣ калон шавад, мушкилот низ зиёд шудан мегирад. Барои ҳамин фикри шахсии ман ин давраи кӯдакӣ аст. Саволи дигар чунин аст: оё шавҳаратон дар YouTube канал кушодани шумо розӣ ҳаст ва аввалин маротибае ки пурсидед, чӣ вокуниш нишон доданд? Бисёр саволи беҳтарин. Албатта ки шавҳари ман барои канал кушодани ман ягон зиддият гӯем нишон надоданд, розӣ ҳастанд ва агар ки шавҳарам розӣ намебуданд, ман ҳеҷ вақт иҷозӣ бо шумо суҳбат накарда будам, чунки иҷозати шавҳар шахсан барои ман дар ҷои аввал меистад. аввалин маротибае ки ман аз шавҳарам пурсидам, ки ман мехоҳам мисолан канал кушом, ҳамин намуд видео карда партом, вай кас гӯем ҷиддӣ нагирифтанд, просто механдиданду мемонданд, ягон гап намезаданд. Баъдан фаҳмиданд, ки ман аз ростӣ мехоҳам, ки ҳамин корро кунам. Баъдан барои ман иҷозат доданд ва боз маслиҳат низ доданд. То ҳозира кӯмак мекунанд дар монтажкунӣ, маълумот ҷамъкунӣ, видеокунӣ, хулас дар ҳама ҷиҳат, аз ҳама ҷиҳат гӯем дастгирӣ мекунанд. Ва шояд ба фикри ман агар ки дастгирии шавҳарам набошад, ман ҳамин роҳа гӯем идома додан натонам. Барои ҳамин дӯстони азиз, шавҳари ман
ягон зиддият барои канал кушодани ман нишон додагӣ нестанд. Мегузарем боз ба саволи дигар. Дар назари шумо истифода бурдани сайтҳои иҷтимоӣ хуб аст ё бад ва чӣ таъсир мерасонад? Ба фикри шахсии ман албатта ки истифода бурдани сайтҳои иҷтимоӣ ин хуб аст ва таъсири хуб мерасонад. Росте интернет гӯем ҷиҳати манфию мусбат дорад. Ин ба худи одам вобаста аст ки кадом ҷиҳатро, мисол кадом тарафро интихоб мекунад. Шахсан дар зиндагии ман интернет нақши муҳимро мебозад. Гӯемам хато намекунем, чунки хеле ки ҳаматон медонем мо дар мусофирӣ ҳастем, дар раҳи дур ҳастем. Ман тавассути интернет бо наздиконам, бо дӯстонам ҳарф мезанам, боз канали худро пеш мебарам. Барои ҳамин аз нигоҳи ман истифода бурдани интернет ягон кори бад нест, баръакс фоида мерасонад ва дар ҳозиразамонҳо бисёри мардум тавассути интернет пул кор мекунанд, гӯем зиндагии худро пеш мебаранд. Ва барои ҳамин дӯстони азиз, ман ягон кори бадро намебинам. Ин фикри шахсии ман буд. Хай бо ҳар кас фикри шахсии худро дорад. Саволи дигар. Аз чӣ сабаб шумо махсус ба Корея рафтеду дигар давлат не? Ростӣ гӯем, ба Корея омадан ин интихоби ман набуд, зеро вақте ки мо гӯем тӯй кардем, ман аллакай медонистам ки оянда ба Корея меравем. Яъне шавҳарам ки иҷада 9 сол, қариб ки 9 сол мешавад кору фаъолият мекунам. Аз ҳамин ҷиҳат мо ба Корея омадем. Гӯем ягон интихобам набуд. Нону насиб дар ҳамин Корея гӯемам хато намекунем. Мегузарем ба саволи ҳафтум. Кадом хислати одамизод ба шумо писанд нест? Саволи беҳтарин. Ба ман бисёртар хислати дурӯғгӯӣ, фиребгарӣ, ғайбатчигӣ, анам хел хислатҳои бад умуман маъқул нест ва фақат кӯшиш мекунам ки дар худ ҳам хел хислатҳоро роҳ надиҳам. Саволи ҳаштум. Дар зиндагӣ аз чӣ метарсед? Дар зиндагӣ ман аз тӯҳмати ногаҳонӣ, аз номардон ва аз фиреб метарсам. Саволи нуҳум. Вақти холигиатонро шумо чӣ хел мегузаронед? Бисёр саволи нағз. Ташаккури зиёд барои савол. Азбаски ҳозир ман хонашин ҳастам ва гӯем ягон кори зиёдам надорам. Вақти холигӣ низ бисёр ҳаст. кӯшиш мекунам ки вақти холигиамро бисёртар бо писарчаам, яъне Мансур гузаронам, ҳамроҳаш бозӣ кунем, ба берун бирорамша. Боз вақте ки Мансур хоб бошад, ягон китоб мехонам, бо каналам сару кор мегирам. Хулос, дӯстони азиз, кӯшиш мекунам ки вақти холигиамро беҳуда сарф накунаму ягон фоидае барои худ шавад. Саволи охирон савол чунин аст. Кай нақша доред ки ба Тоҷикистон баргардед? Ростӣ мо омаданмона оқа бисёрам нашуда, якчанд моҳ мешавад ки омаданмона, ҳамин зимистон омада будем. Барои ҳамин ҳоли ба ин зудӣ нақшаи рафтан ба Тоҷикистон нест, вале боз ҳечи гуфта наметавонам. Ин ҳаёт аст, мисол ҳарчӣ шуданаш мумкин. Кай иншоаллоҳ дар насиб бошад, ҳатман ки бармегардем. Вале ба фикри ман дар кадом давлати дунёе ки набошӣ, дар куҷое зиндагӣ накунӣ, боз дил сӯи ватану модар мекашад, вале ҳатман ки иншоаллоҳ бармегардем. Дӯстони азиз, ин буд 10 саволе ки апай тахмина ба ман доданд. Умедвор ҳастам ки ба саволашон ҷавоб гирифтам ва қонеъ шиданд. ҳатман ман силкаи каналошон комментария закрепид мекунам. Дар омада давоми саволҷавоба тамошо кунед. Боқӣ саломату сарбаланд дар паноҳи худо бошед ва агар боз ягон савол дошта бошед, дар комментария нависед. Ман ба саволотон ҷавоб медиҳам. То навораҳои дигар, худо нигаҳдор.